ваҳдати миллӣ ҳамгуни ниҳоли бороваре аст ки бо гузашти замон решаҳояш амиқтар, мустаҳкамтар ва мевааш ширинтару серобтар мегардад. Агар имрӯз мо тоҷикон ҳамчун миллати ваҳдату фарусозанда ва ташаббускари бузургтарин тарҳҳои байналмилалӣ эътироф мегардему барои хушбахтии башарият талош меварзем, ҳама аз баракати ваҳдати миллӣ ва самараи ниҳолӣ ҳамеша сабз мебошад. Ба муносибати ҷашни ваҳдати миллӣ дар боғи фарҳанги Фароғати Устод Рӯдакӣ барномаи фарҳангӣ омоданамудаи аҳли ҳунар ва санъати ноҳияи Исмоили Сомонӣ баргузор гардид. Дар оғоз муовини якуми раиси кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми ширучиён ва сокинони ноҳияро ба муносибати фарорасии ин ҷашни муқаддас шодбош гуфт. Қайд гардид ки ваҳдати миллӣ дар тарихи миллат аз арзиши баробар ба арзиши истиқлолияти давлатӣ бархурдор аст. Ҳамзамон раиси ноҳияи Исмоили Сомонӣ низ ишtirokчиёни ин ҷамъомадии дунаро ба муносибати 29-умин солгарди ваҳдати миллӣ таҳният гуфт. Дар идомаи чорабинӣ ба як қатор кормандон барои саҳми муносиб гузоштан дар таблиғу ташвиқи сиёсати ваҳдатофари пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва татбиқи босамари сиёсати давлатӣ эҳтиром гузоштан ба арзишҳои миллӣ бахшида ба 29-умин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе тақдим карда шуд. Сипас барномаи фарҳангию фароғатии аҳли ҳунар ва санъати ноҳияи Исмоили Сомонӣ таҳти унвони навои ваҳдат пешниҳоди сокинон гардид. ваҳдат барои мо як вожа ё калимаи оддӣ нест, балки номаи тақдири мо, шарти пешрафти кишварамон ба сӯи ояндаи ободу осуда ва муҳимтар аз ҳама кафили сарҷамию хушбахтии имрӯзу ояндаи халқамон аст. ба даст омадани ваҳдати миллӣ дар пешрафту тараққиёти Тоҷикистон давраи тамоман навро оғоз кард. Ислоҳоти ҷиддии иқтисодие ки давлат ва ҳукумат дар давраи истиқлолияти миллии Тоҷикистон пеш гирифтанд, маз дар вазъияти сулҳу осоиш ва фазои ҳамдигарфаҳмии халқи тоҷик ҷомаи амал пӯшиданд. استقلالیت و ثبات و وحدت ملی است که امروز ما در یک فضای کامل چاره‌بینی‌های بنقشه گرفته‌مان را در سطح بلند تجلیل می‌نماییم و چنانکه که اساسگزار صلح و وحدت ملی پیوسته تاکید می‌نمایند که محض وحدت و سرجمی است که امروز ما صلح و ثبات کامل خود را به دست آورده‌ایم. халқ, давлат ва ҳукумати мамлакат бо истифода аз ваҳдати миллӣ саъю талош намуда дар давоми 35 соли истиқлолияти миллии мамлакат ба ваҳдати сиёсӣ, ваҳдати маънавӣ, ваҳдати иқтисодӣ, хулоса ба якпорчагии ватани азизи худ муваффақ гардид. дар баробари ба даст овардани ваҳдати миллӣ ва сулҳу осоиштагӣ, болоравии некуаҳволии халқ ва комилҷӯҳои меҳнатӣ дар ҳама равандҳои иқтисодию фарҳангӣ, мавқеи давлати мо дар миқёси байналхалқӣ хеле мустаҳкам гардидааст.